Салом бинандагони азиз, хабарҳои Тоҷикистон ва ҷаҳонро дар барномаи Ахбори Озодӣ ман Мумин Аҳмадӣ тақдим мекунам. Имрӯз 19 апрел аст. Ба сархати хабарҳо таваҷҷӯҳ кунед. Бо шиддати ҷанг дар Украина Доиш ба тарафдоронаш гуфтааст, ки ба кишварҳои аврупоӣ ҳамла кунанд. Донишҷӯён мегӯянд, ба онҳо пешниҳод шудааст, ки агар ба артиш раванд, ба таври автоматӣ соҳиби диплом мешаванд, аммо ҳомиёни ҳуқуқ мувофиқ нестанд. Имтиҳони охирини худро супорида, аллакай бо фармони хориҷ шудан аз донишгоҳ ба хизмат раванд. Бонки Алиф дар Тоҷикистон эълон кард, ки бо пуштибонии Бонки Миллӣ бар асоси шариати исломӣ кор хоҳад кард. Асосан ҳамон чизҳое ки манъ шуда, шаробу яроқу он чизе ки зарар мерасонад ба ҷомеа, аз он дур бояд бошад. Артиши Украина мегӯяд, нерӯҳои Русия тақрибан дар тамоми хатти ҷабҳа дар шарқи Украина амалиёти таҷовузкоронаро ба роҳ мондаанд. Президент Владимир Зеленский инро оғози муқовимати пуршиддат дар минтақаи шарқии Донбасс номид. Расонаҳои Украина навиштанд, ки дар чанд минтақаи Донетск тирандозиҳои сахт ҷараён дорад. Вазорати дифои Русия ин муҳорибаҳоро ҳанӯз шарҳ надодааст. Рӯзи 18 апрел дар пайи як силсила ҳамлаҳои мушакӣ ба муассисаҳои низомӣ дар шаҳри ғарбии Лвови Украина дасти кам 7 нафар кушта шуд. Ба назар мерасид, ки аз ҷанг дар Украина гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ низ мехоҳад манфиат бардорад. Дар ин бора Шаҳлои Гулхоҷа тафсилот медиҳад. Гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ ва ё Доиш аз тарафдоронаш даъват кардааст, бо истифода аз ҷанги Украина дар қораи Аврупо ҳамлаҳоро андозӣ кунад. Дар як навори садо шахсе худро сухангӯи Доиш Абу Умар Муҳоҷир номида, аз пайравонаш даъват мекунад, ки барои қасосгирӣ дар посух ба марги раҳбари Доиш Абу Иброҳим Қурайшӣ ҳамлаи саросарӣ пиёда шавад. Ӯ бо ишора ба таҷовузи Русия ба хоки Украина мегӯяд, дар ҳоле ки салибдорон байни ҳам меҷанганд, пайравони Доиш бояд дар Аврупо аз ин фурсату имконият истифода кунанд. Ҳақиқати ин навори садоӣ тафтиш ва исбот нашудааст. Раҳбари Доиш Абу Иброҳим Қурайшӣ моҳи феврал дар натиҷаи як амалиёти нирӯҳои таъиноти хоси Амрико дар манотиқи шимолу ғарбии Сурия ба қатл расида буд. Ба қавли Қасри Сафед, бо ҳадафи ҷилавгирӣ аз асорат ва ҷавобгарӣ Қурайшӣ худашро тарк конд. Қурайшӣ моҳи октябри соли 2019 баъди куштори Абубакри Бағдодӣ раҳбари Доиш интихоб шуда буд. 10 марти соли равон Доиш марги Абу Иброҳим Қурайширо тасдиқ намуда, Абу Ҳасан Қурайширо ба ҷои ӯ раҳбари ин гурӯҳи даҳшатафкан таъин кардааст. Соли 2019 Доиш аз назорати минтақаҳои Сурияву Ироқ маҳрум шуда, ба сурати умум дар биёбону гӯшаҳои дурдаст паноҳ бурдааст. Доиш баъзан аз ин паноҳгоҳҳо ба нирӯҳои курдҳо ва ҳукумати Сурия ҳамла мекунад. Гурӯҳҳои ҳампаймони Доиш дар Ироқу Афғонистон ҳам фаъол мебошанд, аммо бо муқовимати нирӯҳои давлатӣ рӯбарӯянд. Бо оғози мавсими даъват ба артиш дар шабакаҳои иҷтимоӣ шикоят аз аблава ё бо зур бурдани ҷавонон ба артиш зиёд нашр шудааст. Чунин ҳолатҳоро Дилрабо Самадова, ҳомии ҳуқуқ аз созмони ҷамъиятии Дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон, тасдиқ мекунад. Пеш аз барнома аз Дилрабо Самадова пурсидам, ки оё метавонад дар ин бора мисоли мушаххас пеш орад? Масалан, як модар занг зада гуфтанд, ки аз ноҳияи тобеи марказ писари калонии ин кас дар хизмат аст, дар Исфара аст, дар марз аст, лекин писари хурдии он касро аз хонаашон гирифта бурданд ва ин пиразан илтимос дошт, ки мехост, ки вақте ки писари калонияш бармегардад ва бояд ки тирамоҳ баргардад, вақте ки бармегардад, баъд писари хурдиашро ба хизмат баранд, зеро саробон ёрдамчӣ дар оила нест, падару модари калонсол дорад ва онҳо ҳам ғайриқобили хизмат ҳастанд. Дигар донишҷӯ аз шаҳри Хуҷанд муроҷиат кард, ки сари барвақт ба хонаи онҳо омаданд. Вай донишҷӯ аст, курси 4 ҳоле хатм накардааст, лекин талаб карда истоданд, ки ба комиссариати ҳарбӣ равад. Вай хеле хавотир буд, ки мумкин аст, ки дар комиссариати ҳарбӣ фишор оварда маҷбур кунанд, ки вай бо хоҳиши худ, яъне гӯё ки ариза нависта ба хизмат равад, лекин вай бояд ки моҳи оянда имтиҳонҳои хатмкунии худро супорад. Баъзе донишҷӯён шикоят мекунанд, ки намояндагони комиссариятҳои ҳарбӣ онҳоро ба артиш ташвиқ намуда, ваъда медиҳанд, ки дар иваз дипломи онҳоро ба таври автоматӣ пеш аз муҳлат тақдим хоҳанд кард. Аз Дилрабо Самадова мепурсам, ки то куҷо ин пешниҳод қонунӣ аст? Ва мо ҷавоб медиҳем, ки қонунгузорӣ инро пешбинӣ накардааст, ин ваколати комиссариятҳои ҳарбиро. Ва агар донишҷӯён бо хоҳиши худ ба хизмати ҳарбӣ мерафта бошанд, ин хеле хеле хурсандиовар аст. Бояд ки ҳатман аз паи он шаванд, ки донишгоҳро хатм кунанду имтиҳони охирини худро супорида, аллакай бо фармони хориҷ шудан аз донишгоҳ ба хизмат раванд. Чунки ин хеле муҳим аст. Агар онҳо бе ин фармон ба хизмат раванд, аллакай онҳо ҳуқуқи хизмат кардани 12 моҳаро надоранд, бояд ки 24 моҳ хизмат намоянд. Соли гузашта дар Тоҷикистон қонун дар бораи адои хизмати ҳарбӣ дар ҳайати захираҳои давлатии сафарбарӣ қабул шуд, ки бисёриҳо онро қонуни хизмати алтернативӣ номиданд. Соли гузашта маблағи ин нави хизмат 25 ҳазор сомонӣ муқаррар шуда буд ва ҳоло он каме бештар шуда ба наздики 28 ҳазор сомонӣ мусовӣ шудааст. Аз Дилрабо Самадова пурсидам, ки бо пардохти пул метавонад як ҷавон аз хидмат дар артиш озод шавад? Ин озодшавӣ нест, ин хизмати алтернативӣ нест. Бояд ки шаҳрванде ки маблағро месупорад, бурда рафта дар муҳлати як моҳ хизмати ҳарбиро адо намояд. Ҳамагӣ, агар ман хато накунам, 600 квота дорем мо, яъне 600 нафар ин намуди хизматро метавонанд ки иҷро намоянд дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Дар куҷо гузаштани ин намуди хизмат дар ҳамаи минтақаҳои Тоҷикистон аниқ нест, чунки қонунгузорӣ пешбинӣ кардааст, ки онҳо дар ҷойҳои махсус бар барномаҳои махсус мегузоранд. Дилрабо Самадова, ташаккур. Ҳомии ҳуқуқ буд, ки дар бораи қонуншиканиҳо дар мавсими нави даъват суҳбат кард. Шумо ҳам агар шоҳиди ҳолатҳои қонуншиканӣ шудед, ба мо хабар диҳед. Намояндагони Алифбонк аз тасмими худ дар бораи гузариш ба низоми бонкдории исломӣ хабар доданд. Масъулони ин бонк мегӯянд, ҳоло дархосташон барои гузариш ба низоми бонкдории исломӣ дар баррасии Бонки Миллии Тоҷикистон қарор дорад ва бовар доранд, ки дар давоми соли 2022 онро дастрас намуда, расман кори худро бар асоси қоидаву талаботҳои шариат, ки бонкдории исломӣ пешбинӣ кардааст, оғоз хоҳанд кард. Алишер Зарифӣ бо Шаҳлои Абдулло мавзӯъро пайгирӣ карданд. Алифбонк, яке аз бонкҳои шинохта дар Тоҷикистон, мехоҳад ба низоми бонкдории исломӣ гузарад. Барои гузариш ба ин низом ҳоло омодагӣ дорад. Намояндагони ин бонк гуфтанд, аз қабл мехостанд бо истифода аз низоми бонкдории исломӣ кор кунанд, вале дар Тоҷикистон қонунгузорӣ иҷозат намедод. Барои чӣ бонки исломӣ? Барое ки мафҳуми ахлоқиаш аввалин дараҷа аст барои мо ва барои мо наздик аст, барои тими мо, барои онҳое ки мо дар якҷоягӣ кор мекунем, ин бениҳоят наздик аст. Масъулони Алифбонк шеваи кори худро бар асоси талаботи шариат, ки дар низоми бонкдории исломӣ пешбинӣ шудааст, аллакай пешкаши муштариён карданд, то аз он огоҳӣ дошта бошанд. Кӯтоҳ агар гӯем, агар гуфта шудааст, ки бояд мувофиқ ба принсипҳои маблағгузории исломӣ бошад, ки ин асосан ҳамон чизҳое ки манъ шуда, шаробу яроқу он чизе ки зарар мерасонад ба ҷомеа, аз он дур бояд бошад ва аз он даромад бояд нагирад. Нашри як эълон аз сӯи корбарон дар мавриди ба низоми бонкдории исломӣ гузаштани хидматрасониҳои Алифбонк дар шабакаҳои иҷтимоӣ баҳсҳои гармеро ба миён гузошт. Дар ин эълон аз ҷумла навишта шудааст, ки бо мағозаҳое, ки ба тиҷорати асбобҳои мусиқӣ, машрубот ва бозиҳои лотарея машғуланд, ҳамкорӣ нахоҳанд кард. Баъзе бо чунин шева кор кардани бонкро маҳкум карданд ва гурӯҳе аз он ҷонибдорӣ намуданд. Алҳамдулилло, мусулмоне мене ки розӣ намешавам, ки охи ман дар бачаи худам вай шавқ дорад, завқ дорад, таваллуд шуда, вай мусиқӣ оҳангнавоз мешавад. Уда ман бояд бихарам, таъмин кунам, ки ман ҳамун маоша намерасам, ман мерам қарз мегирам ай бонк, мегӯям ки қарз бигирам, бихарам амуда, барам ки банк натия. Дар ягон ҷо туғрӣ намебия. Вуҷуди ин бонкҳо ба фоидаи миллат аст, ба фоидаи давлат аст ва ҳеҷ зараре надорад ва он дӯстоне ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ иддао мекунанд, ки бонки исломӣ хилофи арзишҳои демократӣ бошад На, чунин нест. Масъулони Алифбонк мегӯянд, аз вокуниши корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ огоҳӣ доранд ва онҳо талош мекунанд, ки барои дарки дурусти низоми бонкдории исломӣ корҳои тарғиботиро бештар намоянд. Дар Тоҷикистон то ҳол танҳо Тавҳидбонк бо истифода аз низоми бонкдории исломӣ фаъолият мекунад. Низоми идораи бонки исломӣ бо вижагиҳои худ аз бонки маъмулӣ фарқ дорад. Дар ин низом қабул ва пардохти фоиз ё баҳра бо ҳар роҳе манъ аст. Масъулон мегӯянд, бонки исломӣ ба қонунҳои шариати ислом такя мекунад ва амалиёти бонкӣ аз ҷониби кумитаи шариатӣ муайян ва назорат мешавад. Мавзӯи роҳандозии низоми бонкдории исломӣ дар Тоҷикистони дунявӣ беш аз 10 сол боз идома дорад. Нахустин қонун дар бораи бонкдории исломӣ соли 2014 қабул шуд, вале давоми ин муддат пас аз Тавҳидбонк Алифбонк дуввумин бонкест, ки ба ин низом гузаштан мехоҳад. Дар таркиши дар мактаби ҳазораҳо дар Кобул 6 кас кушта ва 11 нафар захмӣ шудааст. Толибон гуфтанд, ки ин ҳодисаро тафтиш доранд. Толибон аз рӯзе ки ҳукуматро дар Афғонистон гирифтанд, иддао доранд, ки назму суботро дар ин кишвар барқарор мекунанд. Ҳоло баръакс ҷангҳо бештар мешаванд ва кишти кӯкнор низ афзоиш ёфтааст. Гузоришҳо аз шиканҷа шудани сокинон низ бештар мешавад. Ҳатто нашъамандон мегӯянд, ки зери шиканҷаи толибон қарор доранд. Зарангези Наврӯзшоҳ гузориш медиҳад. Ин нашъаманд аз вилояти марказии Дайкундӣ дар Афғонистонро толибон ба ин ҳол оварданд. Ӯ бо ашки чашм мегӯяд, лату кӯб шудааст. Чиз намехоҳем, мона кор надиҳӣ. Давлат давлат ния, давлати муътоду ғариб ния. Ҳеҷ чиз намехоҳем, мона захм барои намак барои захм мо напош. Дига ҳеҷ чиз мо аз ин давлат намехоҳем. Мона назана, мона азоб накуна. Ин ягона ҳолати бадрафторӣ бо муътодон нест. Бино ба гузоришҳо, толибон дар чанд вилоят нашъамандонро бераҳмона боздошт ва равонаи зиндон мекунанд. Бо ин роҳ онҳо гӯё нашъамандонро муолиҷа менамоянд. Шоҳидон мегӯянд, толибон муътодонро зери по мекунанд, бо шата мезананд ва зуран ба мошинҳои пулис мешинонанд. Лаҳзаи боздошти муътодонро расонаҳо зери назорати ҷиддии толибон сабт мекунанд. Ба нақли ин марди нашъаманд, дар пайи латукӯби толибон чанд муътоди маводи мухаддир ба ҳалокат расидааст. Ки мебини, як рӯз як шакл мея, як рӯз дигар мея, як рӯз бачаи хурд меямона мезана, як рӯз пиримарда меямона мезана. Ин ҷо вилояти ҷанубу шарқии Пактиёи Афғонистон аст. Эҳсонулло ва Ҳомидгул, сокинони ин минтақа, мегӯянд, қурбонии амалҳои ваҳшиёнаи толибон шудаанд. Ман дар ин ҷо нишаста будам. Онҳо омада бо Калашников маро заданд ва биниямро шикастанд. Толибон омаданд ва чашмони маро кӯр карданд. Ман аз биноӣ маҳрум шудам. Мақомоти маҳаллии толибон дар минтақаҳои Дайкундӣ ва Пактиё иқрор мешаванд, ки баъзан нисбат ба муътодон аз зур истифода мекунанд, аммо иддаои бераҳмиро рад менамоянд. Онҳо аз он метарсанд, ки мо онҳоро ба зиндон меандозем, аммо ин нодуруст аст. Худоро шукр, мо бо онҳо муносибати хуб мекунем. Мо онҳоро ҷамъ карда ба идора меорем ва ба муолиҷа мефиристем. Баъди ишғоли ҳукумат дар моҳи августи соли гузашта, толибон ба боздошти нашъамандон шурӯъ карданд. Онҳо муътодонро бо зур дастгир ва ба марказҳои офиятбахшӣ мефиристанд. Ба гуфтаи толибон, ҳоло дар ин марказҳо 5000 муътод муолиҷа мегиранд. Пас аз хуруҷи низомиёни амрикоӣ, шумори марказҳои дармонбахшии нашъамандон дар Афғонистон ба маротиб камтар шуд. Аз 88 марказ ҳоло танҳо 40 тои он фаъолият дорад ва ин марказҳо ҳам аз камбуди доруву даво танқисӣ мекашанд ва мушкили молӣ доранд. Афғонистон бузургтарин тавлидкунандаи афюн дар ҷаҳон аст. Як таҳқиқот 6 соли пеш муайян кард, ки беш аз 3 миллион шаҳрванди ин кишвар муътоди маводи мухаддир ҳастанд. Барномаи Ахбори Озодӣ инҷо поён ёфт. Хабару гузоришҳои дигарро дар сомонаи Радиои Озодӣ ва дар саҳифаи Фейсбуку, Ютубу Телеграми мо бихонед ва тамошо кунед. Худо нигаҳдор.